ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 9 январи соли 2024 1120 сомонӣ. Ирӯза навор оиди мошино мешавад. ВАЗ 2107, Daewoo Lacetti, Daewoo Nexi, Hyundai Sonata, Opel Astra F 34 донашай, Daewoo Nexi, Opel Astra G, Daewoo Tico. Хулоса навор беҳад навори қизиқай. Toyota Camry D, Mercedes-Benz E-Class ва дигар мошино бари шумо. барои реклама кардан, агар дар шумо хона боша, мошин, замин, квартира, техника, аппарато, дар имо WhatsApp роишне мо дар навори бадна фурӯшда реклама дамемонем бардразиз. дар мо комментар найсен аз кадом маркаи мошино, хонао, замино шумо дар мақола аз куҷо достон мо пешниҳод дар навори бадна. мақсади рӯз дар бораи мошино, пага дар бораи хонаҳо навор дорем. качес бара баланд кунед, лайкора занед, дар навор дар канал подписен эълона сар мекунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G дар шаҳри Душанбе, солиш 2000, 47000 сомонӣ нархш. моториш 1.6 литр сӯзишвориш бензини холӣ. рақамҳои WhatsApp дар занг задан маслиҳат кунед. мошин состояниш чотка бачако. 7 моҳа ҳуҷҷат дорад, люк дорад, хадавои соз алиш намешавад. состояни мошин дараҷаи аъло бардор азиз. касе ки мехарад бо муомилаи созам дора. солиш 2000, 47000. бардор азиз, я эълон ҳам бачак Файзобод Сити YouTube канал дора. мақсад мошин бозоро мерава, навор мекунад ҳаррӯза баҳри тамошобино. силкаша дар комментария ма закрипӣ мекунем бачако, тамошо кунем. беҳтарин канале бардор азиз. мақсад ҷошта пешрафтагай просмотрҳои зур дорад, метавонед истифода барен. мошинои арзон пешниҳод мекунам. марамат гузашта тамошо кунед, силкаш дар комментария. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico. рости бачако хоҳиш кардан, мо навор кардем. нархиш 10000 сомон, бо арзон ҳам мешавад. солиш 1998, гази бензин кор мекунад. авио моториш 08 автоматика. рақамҳои дастӣ, WhatsApp ҳардаш мақсад кор мекунад, занг задан маслиҳат кунед. аз номи канали Саудо ТВ бо ҳамроҳишон муомилаи созам мекунад, арзонтон мекунад. 5 та баллон дорад, 4 та баллон, 1 та запаска. баллоно нав, редукториш нав, бензин насос нав, газ бензин кор мекунад. 2 та фари пешам нав бардор азиз. мошин чотка, аккумулятор нав, 2 моҳа ҳуҷҷат дорад. мақсад мега 3 моҳ буд мошина ҳай кардагӣ набуде, мошин хобуд. алишам мешавад бо ягон Матиз ва Opel боша, алиш мекунем, болои сум метем мега бачако. мошин автоматика, моториш 08. занг задан маслиҳат кунед, состояниш чоткай, бо арзон мешавад бардор азиз. муомила кунед, муомила чизи хубае. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. бачакое ки хоҳиш кардем Toyota Camry димонем, марамат рақамҳои дастӣ, WhatsApp ҳардаш кор мекунад, муомила кунед. бензини холӣ 135000 сум нархш. солиша 2010 гуфтан, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. коробкаш автоматика, авио моториш 35, краскаш 100%, мотор 100%, мошин худаш 100% бачако. 7 моҳа ҳуҷҷат дорад, бензини холӣ, без камбудӣ, муомилаи созам дорад. состояни мошин зури бад, ҳама тарафа қонуну қоида. мақсад мегирем бардор азиз, айпишти зиндагӣ мешавен, ҳай карда мегарден, фақат муомила кунен. рақамҳои дастӣ 908 ё ин ки WhatsAppшон 935. метавонед занг занед, аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед бачако. муомилаи соз мекунад, баллоношон зури бад, қонуну қоидаи хулоса. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солиш 1994 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша мега 28000 сум мегам, бо муомилаи созам мекунем. караванхоро азиз, марамат нигоҳ кунед. рақамҳои телефонша занг занед маслиҳат кунед. авио моториш 1.6, коробкаш механика, бензини газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор нав, коробка 100%, салон тоза. 2 баллони пеш нав, қафош мега 80%, хадавои 100%. савдо дар назди мошин бо муомилаи хубам дорад. мошин бошад дар шаҳри Душанбе. касоне ки хоҳиш кардем ки караван пешниҳод кунем,
این میره یفتیم بچکو مرامت زنگ مسئله کنین. اگر نوروی ما شما در معقول باشد در کامنتاریا رقم 5 نویسین سعودو تیوی با پیش. تا وقتی که سعودو تیوی در یوتیوب هست بچه‌ها شما در کامنتارش نویسین همون ماشین خونه را پیشنهاد میکنم برای شما. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی مرسدس بنز یک کلاس چخیلی که ما در اول نوار قید کردیم در شهر خوجند قرار دارد. 45000 سوم میگه با معامله داره برادر عزیز. سوزشورش بنزین و گاز объем моторش 2 коробкаш механика состояние ماشین چوتکای. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. коробкаш механика. کسانی که خریدار قزیق هستند امی رقماش موندگیم با معامله کنن. رقمای 987 در حالت خوبی تکنیکی باز معامله خوب هم دارد. خب مسئله بامپرش سوزایی طرفش نمرش امی رقمای 987 اینجا خیلی خیلی کردن 100 403 تلفن کنین معامله سوز کنین بچه‌ها. بهوده زنگشون نزنین. مقصد ما در بسیاریا خواهش میکنن ماشین فروشا که همون ماشین خراب را بگن بهوده زنگمون نزنن. میگذاریم با ششم ماشین فروشی. باز یک دونه مرسدس بنز سی کلاس که سالش 1994 در شهر دوشنبه قرار دارد. زوشورش بنزین گاز объем моторش 2 коробкаш механика. سالش 94 краска тоза. дарони мошин тозаакай. ҳамин суратҳо мақсад пешниҳод кардан мо шумода гузоштем дар рӯи экрани шумо. мотор коробка ходовой созай 9 моҳа ҳуҷҷат дорад. люкам дора. электропакет 4 та. балонош нав. лабавой трешина надорад. срочно бо нархи 35000 сум фурӯхта мешавад. касоне ки харидори қизиқ ҳастен омада айпеш бинен меган метавонин устоқат биен бисанҷен. агар ки маъқултон нашава мошина нахарен. фикр мекунам ки состояние мошин созай чунки соҳибаш қайд кардагае ки омада ба усто биен бисанҷен бигирен шав. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бардор азиз. краскаша бинен чӣ хел созай. солиш 96 Chevrolet Nexi бардор азиз. камтараш кардем. нархша мега 20000 сум бо муомилаи созам дора. бензини холӣ, объем моториш 1.6 литр. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҳуҷҷат дорад. дар ҳолати хубае. фақат бензина мерезен айпишти корбури зиндагитон мешен. хушрӯ карда ҳай карда мегарден. 4 балон нав бензини холӣ. нархш 20000 сум бо муомилаи созам дорам. агар дар шумо бардор азиз ҳамин хел хонаҳо, мошино, замино, квартираҳо, авиакассаҳо, границаҳо мақсад касе ки ҳастен метавонед дар имо ватсап ки дар рӯи экрани шумо мондагем дар аввали навор ёки дар охири навор ҳастай занг занен муомила мекунем ҳамроҳи шумо. рекламатон мекунем хулоса. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хундай аванте бардор азиз. солиш 2007 дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархша соҳиби мошин қайд карда 78000 сомонӣ бо муомилаи созам дорад. краска тоза. хоб балоно соз, дискош зурибад. мошин объем моториш 1.6 литр, коробкаш автоматика, бензини холӣ, краска тозаакай. дарони мошин тозаи хушрӯакай. хоб люк дорад, салонаш кожа, обогрев сидения дорад. хоб мультирул, кондитсионер кор мекунад, печкаш. хоб печка дорад, толка бензини холӣ меган, сӯзишуриш. хоб рақамо транзит. касоне ки харидори қизиқ ҳастен ҳамин рақамошона мондем 938 занг зада маслиҳат кунен. аз номи канали Саудо ТВ бо муомилаи сӯз ҳамроҳи шумо мекунам бардор азиз. метавонед занг зада бихаренаш. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 дӯстон азиз. нафарои ки 2107 хостен ин ҳамеша ёфтем бачако дар ҳамун тарафҳои кони бодом қарор дорад мошинча. солша 2003 қайд кардаган. гази холиай. моториш 1.6 коробкаш механика. мошин зур техпаспорти 1 сола дорад.
4 та баллон нав. хулосаи гап ки мошина гуфтан камбудӣ надорад. харидоро занг занен, омадан мошинаё ки бием бисанҷем бинен, маъқултон боша агар мошина бигирен. мақсад ҳамроҳи шумо савдои соз мекунем. ҳозираша 18 000 гуфтем, бо муомила дорад. солша 2003, ваз 2107. барои худшон мақсад расход кардаган ба ё ҳай кардани худшон лада 2107. хай бо худотон бачаҳко занг задан масъалат кунен. масъалаи лайкора бинен. лайкора занен. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra H. Astra H-харо тамошо кунед ака. солаш 2008 дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. хоб нархаш 52 000 сомонӣ. автоматика, газ плюс бензин, сӯзишвориш. абё мотораш 1.4 литр. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. комплектатсия пони фулай мошинча дар ҳолати хуби техникӣ. абё мотор 1.4 автоматика. рақамошон дар рӯи экрани шумо телефоношон занг зада маслиҳат кунед. маълумоти бештара меган метавонед занг занед. бо мақсад агар хоҳед ҳамин мошина видео мекунанд ё ки суратоша бо роӣ мекунанд шумода. дискаош мақсад зур, балонош соз, қонуну қоидаш қати ҳама тарафа хулоса мошинча. метавонед занг зада маслиҳат кунед худтон. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бардор азиз. солаша 1996 меган дар шаҳри Бохтар қарор дорад мошин. нархша 25 000 мега соҳиби мошин. сӯзишвориш бензин плюс газ. абё мотор 1.6 коробкаш механика. срочна фурӯшӣ бо нархи 25 000 сомонӣ бо муомила ҳам дора бардор азиз. касоне ки харидори қизиқ ҳастед рақамҳои 0034 дар занг занед маслиҳат кунед. срочна фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор ходовой 100% ҳуҷҷатош то 14 моҳи 10 2024 сола ҳаста бардор азиз. мақсад 10 моҳа ҳуҷҷат. харидори аниқ бо савдо мешавад. беҳуда зангмо назанед. муомилаи соз ҳамроҳи шумо мекунем касоне ки харидор ҳастед. газ плюс бензин. абё мотораш 1.6 коробкаш механика. муомилаи соз ҳамроҳи ҳамон нафарои мекунем ки мақсад харидори қизиқ ҳастанд. дӯстони азиз, навор ба охир мераса. номеро барои реклама кардан. агар дар шумо мошин, замин, хона, квартира, техника, аппарато боша, мақсад ҳоҷат ба мошинбозор рафтан нест. дар ҳамин YouTube канало, Instagram, TikTok рекламаш мекунем. роиш кунем шумода савдо мекунем метем. мақсад ай ки ҷои шумо кадом намуди мошино хостед мо пешниҳод кардем. лайкотонро бизанед, дар канал подписатсия кунед. бовар дорам канала шумо эҳтиром мекунед. хай бардор азиз, то навораи